ассалому алайкум бародарҷонои ман марҳамат. тамошо кунед боз ятаи дигар Toyota Prius барои шумо. чӣ хеле ки бисёр мепурсед. варианти рестайлингиша барои шумо ёфтагам, яъне ки солаш 2013 соли 2012 боло бардаро рестайлинг мешавад. ана ҳолаташ бисёр хушрак аст. мошинча японка 1.8 гибрид мошин бардаро мена на мотораш мурд гибридош 100%, ягон камбудӣ надоштааст. тамоми ҷош ба гарантия метема ка фаристодан. сиб сиёка дискачош ҳам сиёкадаги дерски часта ки мошинча бардаро нарха нигоҳ кунед. нарха 110,000 сом мегӯям. боз муомила доштааст бардаро. метавонед биёед аз наздик бинед, савдо кунед, арзон кунед, махлуқ кунед, гиред. 3 моҳ 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад бардаро. ана дискачоша нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. ҳуҷҷатоша 3 моҳ гуфтем не бардаро, ман 3 моҳ пеш кардаги будам, 9 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст бардаро. харибки уже солома хеле дигар аст. ана стопчошам нигоҳ кунед. рестайлинго стопошон уже фарқ мекунад. пешош фарош, бамперош фарқ мекунад бардаро. рестайлингошон бу хушрӯтар мешавад. салоношон камтар фарқ мекунад. дискачош неки хушрӯт астан, балоношам мо дискош размери киткас японкас ко перекиткас бардаро. перекиткош неки хушрак омадаги. пробегаша ҳозир мебинем. нигоҳ кунед пробегаш канӣ чанд аст. 291,000 километр пробегаш дагибаст. вале як дута ишибка дорад абсаш гирон дидан дар кор кунӣ чӣ мушкилӣ дорад абсаш бардаро ва диагностика кардан дар кор аст. ҳолати салонош бардарои ман хушрӯ. яъне торпеда чошам ябор ман гирам мислам танки торпедашам чоткас бардаро. хулас ҳамақа ҳолат дорад. марҳамат. инҷа сета режим вождения, ана паркинг, селекторчери гуфтаст, старт стоп, мультирул, кожни рул, ҳамақа чиз дорад бардаро. марҳамат. боз муомила дорад, савдо мешавад. чӣ хеле аст бардарои ман марҳамат кунед. 110,000 сом гуфтем. фикротон ҳатман нависед, ба дӯстон равон кунед. бардаро ки Prius мепурсед, ана ин Priusча барои шумо. Бай. Срочный фрухтам. У кого есть депортация? Можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. ана ин семёркача тамошо кунед бардарои ман. ин нарха бидед, нарха 240,000 сом. як хелтон фикр мекунед ки соли 2016 абе кузуфи нав мечатфе. бардаро ин комплектатсияш медонед чи аст? ин одди F02 нест бардаро. ин F02 лонги комплектатсия индивидуал бардаро. мотор 5 дизел 5. мотор 5 цилиндра 3 литра мешавад бардаро. 3 та турбина дорад ку ин ки комплектатсия зур мошин беҳад свежи аст бардаро. мошин вагон як даст гаштагидат аз худи валдиавасок нав ҳай карда омадаги астанд. тренировка ҷатош чиқа буд? тренировка ҷатош солона тренировка ҷатошам ҳолаташ беҳад хуб. боз муомилаи хушрӯ дорад, арзон карда мешавад. як бор тамошо кунед шумо бардаро. 750 LD мешавад. ана дарош давочик дарозаша нигоҳ кунед бардаро. ина 750 LD мотор 5 long diesel X drive BMW индивидуал бардаро. комплектатсияш шумо нишон метем. индивидуал дидед бардаро. салома мебинем без ключовой доступ дорад. рестайлинг 2014. оҳо салона нигоҳ кунед бардаро. акустика бинед, акустика бенд олафса. сиденёш массаж дорад. ана мониторчошам нигоҳ кунед. мониторчошам машқшо кор мекунад бардаро. задний обогрев, задний вентиляция, потолоку алькантара заводской. инҷа ойначошам аст. нигоҳ кунед шумо чӣ хел мошинча зинда аст, свежи аст бардаро. бовар кунед ку бароҳат мешнед ин мошин. ана салона нигоҳ кунед пешоша. ҳозир ман нишон метавам чӣ дорад чӣ не. индивидуал бардаро. кожош дигар хел мешавад. кожош нахта мегӯянд чӣ мегӯянд кожои ҳама ҷош дигар мешавад. торпедошам дигар мешавад. албатта шторка дорад. ана шторкачош электронӣ мешавад бардаро. наворота дарош давочик без ключовой доступ. камераи 365 камераga дафтан мешавад. сиденья лифт, сиденьёш ламажи бардаро. ана сиденья 2014 насолаш, дута сиденья ақибаш бардаро. массаж доштааст. нигоҳ кунед мошинча. это чекаш гиром неки. медон чанд режим вождения дорад? 2 4 5 режим вождения дорад. 5 режим вождения дорад. акустика бардаро. оригинал акустикаи Bang Olufsen. проекция дорад. нигоҳ кунед салонаш тозак аст. бай аст неки мошинча бардаро. срочный фрухтам мешавад. марҳамат. муомилаи хушрӯ дорад. балоношам нигоҳ кунед чӣ ма панав аст балончошам бардаро. 5 камерага мешавад. ҳолаташ идеални бардарои ман. пробегашам кам. родной пробегаш бардаро 200,000 километр даст. ҳолаташ бисёр хуб. марҳамат хайрдоро. фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед. бо канали Автодобай теҷа бошед. бай аст.
ана бардарои ман Lexus че тамошо кунед шумо. Lexus ES 350 соли 2016 вагон рестайлинг аст бардаро. خیر درو باشید مرامت سراچی تنیروفکا اونجا تماش سالونا راستاموشکو утилизация هم کردگان هم دو روز بکنم 3 روز پیش اومده گداست پلیروفکا керамикаш деги даст мошин че бардорои ман номерош ҳам бинед чихе хушрак номерош ҳам падарка анаи мошин мо бардоро американка задагӣ надорад меган задагӣ умуман надоштааст винкода мемонам занед бинед нархи 240,000 сомон гуфтаистодан боз муомила доштааст арзон карда мешавад меган барои ин бардоро марҳамат кунед абор тамошо кунед ки чӣ хел аст нигоҳ кунед чихе хушрак аст ҳама ҷош заводской родной аст худаш аз бамперош фарош бардоро ягон хеле рестайлинг кардагӣ нестан сетшам нигоҳ кунед ки шиша барни аст кузуфош бардоро тоза хушрак аст ES 350 аз хер доро бардаро марҳамат 240,000 сомон боз муомила дорад боз арзон карда мешавад албатта дискачош хушру балоношнав ҳолати салон салона тоза чеп мебардаро на панал даст неки салон ҷошам мебени салон задни дефлектор 4 дарбет ключовой доступ бад бардаро датчик слипих зон дорад сидени лифт панел сидени 2015 10 мешавад бардаро 2016 аст ана рестайлинг аст нигоҳ кунед бардаро чӣ хушрак аст хуб боз чӣ дорад мошинчаи мо пробег 133,000 мил рулоша нигоҳ кунед чӣ хушру рули рестайлинг дарини хушрак мешавад обогрев сидени вентилятсия сидени обогрев руля ҷосикаш нахе шайба интор чӯша нигоҳ кунед чӣ хел аст бардаро хайр доро бошед агар марҳамат сарочни муомилаи хушру дорад арзанда аст ёне марҳамат фикратон нависед бардаро лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай таҷи бошед аз канали мо боз мошини арзон дастрас мошинчаи хушру метавонед пайдо кунед бай аст мошин бародарҷонои ман дӯстдорони Toyota Camry 6 подписчикои ҳафта дубай таҷи нарха нигоҳ кунед барои шумо бардарои ман нархҳои арзон нархҳои дастрас мошин пайдо мекунам ки соҳиби мошин шавед бардаро яктата лайка фаромӯш накунед рафтем номероша бинед номерошам падарка солаш 2018 солаш 2017 Toyota Camry 6 японка 2.5 гибрид пробег 110 тонировка ҳуҷҷатош бошад бардарои ман камтар мондаги дастаки сарочни фурӯхта мешавад 225,000 сомон гуфта истода будам чӣ хеле ки медонед мошина 230 240 250 220 боло мемонем да сетои сиё металликаш ин сети саб сафеда сарочна 210,000 сомон монда истода нархи беҳад хуб беҳад нархи арзон дастрас хайрдоро шумо простаку успед кунед ин хеле нарх хуба сафед трёхкомпонентни диска балонош нав кузуфош бардаро тоза без ключовой доступ дорад нархи бошам нигоҳ кунед бардаро Camry 4x4 аз хайр доро бардаро мошинча неки хушрак аст салоншо бинед дидам салоншо ҳам мебинем ки не марҳамат ҳолати салонаш бардаро сиё салони хушру салони латаги аст кожанек без ключовой доступ дорад сидени лифт будаст ҳар ду тарафаш плюси калонаша меки сидениш яктарафни ҳар ду тараф лифт будаст ана ман торчоша нигоҳ кунед торпедаи 21 задаги ҳастанд салонош хушру торпедачошам хушрак аст бардаро сележин ваҷдени 110,000 километр пробег дорад родной пробеги худаш ошибкаам надорад аз хайр доро бардаро ин набарад чош нархи хушру неки 210,000 сомон Camry 6 бардаро успед кунед чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман насед бардарҷоно лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай таҷи бошед аз канали мо боз мошини арзон дастрас мошинчаи хушру метавонед пайдо кунед бай аст мошинча саро марҳамат бардарои ман шумо тамошо кунед сарочна боз ятаи дигар Toyota Camry 5 тоза Camry 5 солаш бошад 2000 чанд буд 2015 мотор 2 литра бардаро 4 цилиндра мотор 2 литра аст ана ин мошинчаи мо бардарҷонои ман сборкаи чӣ мешавад Таиланд варианти Таиланд аст мотори бензини гибрид мебад бе перекидка аст мошин бардаро вагони нав даромдаги аст растамошка утилизация мекунам метавонам гуфтаистодан 144,900 нарха нигоҳ кунед нархи чӣ хел арзон Camry 3 нест 4 нест тоза Camry 5 аст бардаро хайрдоро марҳамат кунед мойкаам даҷоли кардагӣ нестам дискачоша нигоҳ кунед дискачои байрақча балонош дар ҳолати хуб я хушру мойка мекунед полировка мекунед бад на полировка кунед агар бо хушрак чотки мешавад мотор 2.0 бардаро мотор 2.0 дидед мошин бардарои ман Таиланд мешавад бози салонро мебинем ҳолати салон кожин салоношо нигоҳ кунед чӣ хел аст салоншош хушрак аст салони сиё салонош хушру боз чӣ дорад сидени лифт сидени лифт мошин бардаро бе перекидка гуфтем ҳолати салонаш 93,000 километр пробег дорад бози авор заводид мекунем на калитошам овардам ана калит заводид кардем бардаро хушрак аст мошинча
این ماشین باردارو یه خیلش میبیاد به پریکیتکا یه خیلش میبیاد پریکیتکا من نفهمیدم تایلند یه خیلش به پریکیتکا نه کی باردارو این ممکن پریکیتکا باشه داره که روچکا چی ببین این طرف روچکا دارد این طرف روچکا ندارد مرحمت پربگوش کام واگن دا میشنی بوی واگن میکنند توزاک هست ماشین چه به هر توزاک سیجی خوشراک خیردارو مرحمت این کامری 5 است نیکروزی خیلی میگن که رولش چی بر رولی کامری 3 کامری 4 همه خیلی نمیاد وریانتی خیلی اون خیلی رولوشون بارداره این خیلی رول کتی اومده جاست دواتکای رولش خیلی میشه پریکیتکاش بارداره من پریکیتکای $1000 کرده گیردن پریکیتکاش اورجینال اومده است кондиционер печка همش خوشو کار میکنه بارداره اینم با من سایباشون پرسیدم مرحمت 144 و 900 خاطر است مشکل утилизация میکنم مرحمت срочный انا این کیه چه تماشا کنید بارداره چه خوشراک است دیزاینش نگاه کنید دیسکوش ببینید چه خلاصه دیسکوش ببینید چه زیبایی است خودش با این بارداره کیه استینگر نام دارد با نامش کمتر خطا گام نزنید اما کاشف کنید کیه استینگر سال 2018 بارداره она комплектацияш бисёр хушрӯ мотор 2.0 бензин бардаро ҳолаташ идеални тонировка ҳуҷҷатош ҳамааш салона нарх бошад бардарои ман нигоҳ кунед нарха чанд пул мебинем 250 000 гуфтед сода гӯям гуфтем не арзонтар мебинем срочни бардаро боз муомила дорад бисёр не камтар облицовкаош бинед чихел чотка аст худаш зебдаги бардаро ана 100 000 километр пробег доштааст балонои мишлен балоно финал дискачӯш нигоҳ кунед дизайнеш бинед GT бо комплектасияи GT line аст бардаро Kia Stinger. Идет бардаро. Чехе спортивный хел видаш, да? Она сполет чё шебне бу чё худаш безе деги панорамош ама без ключу до сюда числипек зон салона бне чехшу. Задняя багрифан дорад. Ожни салон, салони всё кожош, салонош бардаро ман бисёр хушрак аст. Без ключу до сюда числипек зон сиденье лифт, память сиденье ам дорад. Она боз чи дорад. Кожни руль, мультируль. Нигоҳ кунед чехе чёткак аст. Рефлектор чош ранги Mercedes барем даст бардар. Ҳама багриф сидени ҳам вентиляция сидени дорад, режим вождения дорад, автохол, багриф руля, паркинг, ана климат контрол. Дидед бардар, ҳозир заводид мекунем 130 000 даст пробегаш бардар. Яки хушрак аст, машинашане ки чотка аст бардар. Аз хардаро. Марҳамат кунед, срочный. Ягон деталош крашини набудаст бардаро. Ҳама деталош заводской аст худаш аст. Ягон ҷуш краска шудагӣ нефтемина. Ана мотор 2.0 турбо. Беҳад неки мошин ча хушрак аст бардаро. Свежи мошин худашон 280 000 қариб ҳалтаи басаст. Срочно 245 000 сом. Бардарои ман марҳамат фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодобай теҷа бошед. Аз канали мо боз мошини арзон дастрас, мошини хушрук метавонед пайдо кунед. Бай аст мошин ча саро. Бай бародарҷонои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунедана бозатаи дигар Lexus ES 350 мошин бардаро рестайлинг бояд бошад солаш 2015 моҳи 02 аст 15 моҳи 08 уже рестайлинг мешавад ин ба фикрам до рестайлинг аст хайрдоро марҳамат нигоҳ кунед чихел хушрак аст нигоҳ кунед бардаро чихел дайзки аст мошинча тонировка ҳуҷҷатош 4 моҳ 5 моҳи дигар тонировка ҳуҷҷат доштааст 169 000 сомон нарх дорад боз муомила дорад арзон карда мешавад диска баломошинал диска чӯшев мечита хушру гузуфоншон тозак аст ягон ҷош бардаро бор надорад хайрдоро марҳамат кунед на пешаш рестайлинг карда як бош худаш содага аст до рестайлинг неми қаҷош кор дорад на катафотчаш бардаро чиштага аст шикастага аст ҳолати салон салоношене комбинира бинед дар салона бисёр салони хушру бардаро без ключевой доступ 4 дар датчик слипинг сиденье лифт память сиденье бардаро винкода аз винкода мемонем салон нигоҳ кунед чӣ хушрак тозак аст пробег 143 000 мил гаштаги аст 143 000 салончоша нигоҳ кунед чӣ хушру абагриф сидени вентиляция сидени абагриф руля шторка дорад ошивка надорад умуман хеле аст бардаро марҳамат кунед нархи бисёр хуб срочно боз муомила дорад камтар арзон мешавад бардаро ҳолаташ хушрак тозак аст бе камбудӣ ташаккури зиёд лайка фаромӯш накунед бардаро бо канали Автодобай теҷа бошед аз канали мо боз мошини арзон дастрас мошинчиҳо хушру метавонед пайдо кунед бай аст мошин саро Range Rover че тамошо кунед бардаро Land Rover Range Rover не Land Rover мешад ана Discovery соли 2008 бас мотор 2.7 дизели мошини Европа бардаро 140 000 сомон нарх гуфта истодам боз мегӯянд ки хушру худо муомила мекунем нашуд нархаш бардаро мегӯянд чанд сум кунам метиҳам мехиям чанд пул кунед бардаро харидор пайдо шуд метиҳам ҳуҷҷатош бошад то январ феврал то моҳи феврал ҳуҷҷат дорад бардаро ҳолаташ хушру мошинча бардарои ман камбудӣ надорад на хаду ҳам ҷай зиверча бари мегардад бардаро сип сиёак аст нигоҳ кунед
дискош балонш ҳани вохинчи коломдас балонш ҳам мав ана хошан мардара 6 цилиндра даску Discovery 3 ҳаст хердаро мардаро Land Rover салон ҳозир тамошо мекунед марҳамат салон дараш меҳкам ку боз ман дараша хушо мебор аз куҷош мекушед ҳама электроникаш кор метавонад мегӯям ана дарашон кушода мешад албатта ҳолати салон се қатора ба фикрам аста ин мошин кожоша мекунед не ду қатора дасаранги се қатора тофт пробегаш 224 000 километр гаштаги аст сигналча бинед ин сигналчаш аст лабаваш якта хушроак трешин дорад тамом дигар камбуди надорад монитори андроид доштааст на 4VD аст мошин ин чи аст режимош аст чи аст биё чаққанаси вайрон накунед ба гунҷошо обогрев сидени климат контрол ин қавла дорад бардаро марҳамат кунед Land Rover Discovery 2008 сол 140 000 сомон чи хеле гуфтам бардаро боз муомила дорад боз хушро арзон карда мешавад бай аст марҳамат фикротон насед лайка фаромӯш накунед бо канали Автодубай таҷи бошед ташаккури зиёд